дигар масъалаи муҳиме ки имрӯз ҳамчун яъне монеа шуда истодааст барои рушди содироти кишвар, ин дар ҷумҳурӣ яъне набудани корхонаҳои банду басти маҳсулот ё ин ки марказҳои логистикӣ бевосита ба яъне харид, захира, нигаҳдорӣ, банду баст, инчунин ҷорӣ кардани стандартҳо ва интиқоли маҳсулот мебошад. Бо мақсади талаф наёфтани маҳсулоти кишоварзӣ ҳамзамон ба таври самаранок истифода бурдани имкониятҳои содиротии ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд марказҳои махсуси дастгирии содирот, бахусус марказҳои логистикӣ, марказҳои банду баст, марказҳои тақсими яклухти маҳсулоти кишоварзиро, инчунин сардхонаҳо ва амборхонаҳоро дар ҳамкорӣ бо вазорати идораҳои соҳавӣ, бахусус вазорати кишоварзию саноатӣ ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ амалӣ намояд. Бояд иброз намуд, ки иқдоми мазкур метавонад ки пешгирӣ намояд талафоти маҳсулоти тезвайроншаванда, инчунин маҳсулоти дигари кишоварзӣ. Агентӣ иқдом гирифтааст, ки марказҳои логистикӣ, корхонаҳои банду баст, амборхонаҳо ва сардхонаҳоро тавассути дастгирии молиявии созмонҳои байналмилалӣ, институтҳои молиявӣ, ҳамзамон шарикони рушде ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд, чунин марказҳоро ташкил намояд. Яке аз монеаҳои содироти маҳсулоти кишоварзӣ ин баъзан вақт ба таври сунъӣ ё ин ки бо тағйир ёфтани вазъи соҳаи кишоварзӣ нархҳо ҳам дар бозорҳои истеъмолии мамлакат ва ҳам барои содирот пасту баланд мешавад. Агентӣ дар ин росто тасмим гирифтааст, ки тавассути амалӣ намудани шаҳрномаҳои содиротии босифат бахусус бо истеҳсолкунандагон, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, харидорон тавассути механизмҳои маблағгузорӣ, яъне маблағгузории пеш аз содирот ва бастани шаҳрномаҳои содиротӣ қабл аз омода шудани маҳсулотҳои содиротӣ масъалаи мазкурро дар самти маҳсулоти кишоварзӣ танзим намояд. Дигар масъалаи муҳиме ки имрӯзҳо метавонад ба рушди содирот замина гузорад, ин баланд бардоштани потенсиал ва ё иқтидори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Агентии содирот тасмим гирифтааст, ки дар доираи барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон ваколатҳои худро бо дар назардошти таҷрибаи байналмилалӣ ва минтақавӣ такмил дода ва дар ояндаи наздик ҳамчун субъекти танзимкунанда, мусоидаткунанда ба рушди имкониятҳои содиротии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолиятро ба роҳ монад.